аз 19 августи соли 2022 касое ки тамошо кардесен ва бихоен ки дастгирӣ кинен 4 штраф дорум супоридам патент дорум агар тоҷикистон равам мара депорт мекунанд агар ки регистратсия дошта бошӣ шарт нест ай граница гузаштаните агар гражданствои россиярам дошта бошӣ яктарафа билет ай тоҷикистон кай арзон мешавад барасист ки кай мехеза доруҳои табобатӣ аз ширкати шифофармо барои шумо эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард доруҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан доруҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин ҳиҷома кардан ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз видеоро бо диққат то охирша тамошо кунен комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем ва дар видео якта лайк монед. Як ахбороти нав эълони маҳдудияти ҳаракат дар яке аз кӯчаҳои шаҳри Душанбе ба муҳлати номуайян ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт дар кӯчаи Шевченкои пойтахт маҳдуд карда мешавад. Бинобар сабаби гузаронидани корҳои сохтмону навсозии роҳи мошингарди кӯчаи Шевченко аз кӯчаи Шероз то хиёбони Саъди Шерозӣ ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт аз 19 августи соли 2022 маҳдуд карда мешавад. Яъне ки шурӯъ карда аз пагоҳ дар кӯчаҳои шаҳри Душанбее ки мо номбар кардем ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт маҳдуд карда мешавад аз сабабе ки барои аз навсозии роҳҳо ё ки барои оби гарм гузаронидан барои хонаҳои истиқоматӣ роҳҳо баста мешаванд вале гуфта шидагӣ нест ки кай кушода мешавад. Тамошобинони азиз дар ҳаминҷа як чиза қайд карда мегзарам касое ки мехоҳанд дастгирӣ кунанд ба ҳамун нафаро тааллуқ дораи суханои ма ва хоҳиш мекунам ки максимально дастгирӣ кунен. Чихеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтесай конкурс нархи билеташ 200 рубл мебошад. Касое ки мехоҳанд билет бихаранд ай конкурс ин ҳами картаи Сбербанкда метавонанд ки сумтона бупартоен. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Ва ногуфта намона имрӯз аксия дора конкурс ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Ба ҳамин хотир билет бихарен бахтона бисанҷен. Призои конкурс ҳамагӣ 33 дона мебошад. 3 дона шоҳҷоиза конверти 50000 рубла ва 20 дона конверти 10000 рублаву 10 дона конверти 5000 рубла. Чектона дар ин рақамҳои WhatsApp хати номтон бинависен роӣ кунен мо ҷошда билетотона роӣ мекунем бози нав сар шидагӣ. Рустам нависонда салом алейкум акаи Сорбон ма 4 моҳ бе трудовой договор кор кардагим баъди 4 моҳ бо трудовой договор кор кардастам продлит карда метавонам ё ин ки граница бурам илтимос ҷавоб диҳед. Айни ҳол ба трудовой договор кор кардаста бошӣ 1 моҳ пеш айбу чидани патентет мераи муроҷиат мекунӣ ва бе гузаштани граница продлитиш мекунӣ. Артуч нависонда блогери рақами 1 барои муҳоҷиро зинда бошед Сорбон ки хабарҳои сари вақт мерасонед. ҳазор раҳмати калом ба ҳамин гуна нафарое ки моро дуруст дарк мекунанд ва моро ҳам кӯшиш мекунем ки каме ҳам боша илме ки дорем хабарҳое ки медонем баҳри шумо пешниҳод кунем ва аз қонуну уҳдадориҳои муҳоҷиратии шуморо огоҳ бисозем. Султанов нависонда салом додарсози ТНГ ма 3 моҳ пеш аз Россия омадам ма ай мегафон кредит дорам проблема доштам срочно омадам Тоҷикистон 3 моҳаша наспоридам метавонам Россия бирам ҷавобша мегуфти додар дар граница проблема намешавад пешакӣ раҳмат 3 моҳ пеш аз Россия омадагӣ бошӣ ва бе ягон проблема омадагӣ бошӣ ай Федератсияи Россия бозгашта рафта метавонӣ бе ягон мушкилӣ. Ёров нависонда салом брат ма дар Россия таксӣ мегардам 4 штраф дорум супоридам патент дорум агар Тоҷикистон равам мара депорт мекунанд илтимос ҷавоб те брат пешакӣ раҳмат. мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия барои шаҳрвандони хориҷӣ омадагӣ аст ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар як сол зиёда аз 3 та административни правонарушения мекунад аллакай номи вай ба рӯйхати депортҳо дохил мешавад ва ҳамин ҳар як штрафе ки шаҳрванди хориҷӣ месупора баъд аз 3 сол аз ба задани Федератсияи Россия удалид мешавад. Саидов нависонда салом алейк бародар дар бораи проверкаи регистратсия мефаҳмондед ки чӣ гуна аз телефон проверка кунем. ҳозир ман ягон хе тавсия дода наметавонам. Тақрибан 2 моҳ пеш як одам буд ман рекламаш мекардам регистратсия проверка мекард вале ҳамурам вақтҳои охир
аз уҳдаи ҳами кор хушрӯ биромада натонист. ба ҳамин хотир дигар ҳамура дар ҳеҷ кас тавсия надодум. Ализода нависонда: салом алейкум ака, мара патентам 28 август тамом мешавад. Ман моҳи декабр Тоҷикистон мерам. 3 моҳа регистратсия кунам. Мешавад илтимос ҷавоб диҳен. бародарои азиз, бо диққат хуб гӯш кунед. ҳар як шаҳрванди хориҷие ки вориди Россия мешавад ва мигратсиони картаи ӯ работа отметид кардагӣ боша, ӯ бепатент гаштанда ҳақ надорад. мисол дар кӯчаҳо агар ҷиддӣ тафтиш боша ва рейд боша, метавонанд ки аз шумо патент талаб кунанд ва шумо бигӯед ки мо ягон ҷода кор намекунем айни ҳол, лекин фарқияте надорад. ҳатмияй доштани патент. ва худ дар иҷа гуфтаест ки 3 моҳа регистратсия кунам, бале мешавад. лекин гапияй ки яке ягон рейд намеғалтӣ ё ки ягон ҷо корам кунӣ, дар болои кор мехапанд, депорт тамом. Бахтовар нависонда: салом алейкум ака, ман Тоҷикистон омадагиим да 3 моҳ шид. Да мигратсионкаи картам работа нависондагиай. Не ки ман документ накардам. Мешавад ки бирам айсар граница гузарам, ягон мушкилӣ намешавад. агар ки регистратсия дошта бошӣ, шарт нест граница гузаштанит. 10,000 рубл ҷарима меспорӣ, метавонӣ ки патента биспорӣ ҳуҷҷатота. Алиев нависонда: акаҷон, ман моҳи декабр 18 да медорам. 18 да даромадам, метавонам патент карда ё ки 18 буд кунам, 19 да даромадам, мешава илтимос ответ бите. ҳамун рӯзе ки ту 18 сола мешавӣ, аз ҳамун рӯз аллакай ту мақсад метавонӣ ки барои патент гирифтан ҳуҷҷатота пешниҳод кунӣ. Саъдуллоев нависонда: салом алейкум ака, мара 5 моҳ пеш ментоқ қапидан бурдан сари суд. 5,000 рубл штраф мон кардан, видварени кардан, вале ҳамаи документа доштам, аз ҷумла патент регистратсия буд. лекин ман на штрафша споридам, на дигар патент споридам. чанд рӯз пеш бо мара аз ҷои кор ФМС қапида аддилен бурдан, видварени кардан, 5,000 штраф боз ҷавоб мон додан. сабаб дар чист ки пештараф видварения набиромад. ҳар касеро ки видварения мекунам, баъди 40 рӯз ё баъди 60 рӯз дар база дани Федератсияи Россия меброяд ки въезди ҳамин нафар маҳкам мебошад. Самадов нависонда: салом ака, ман ягон хеши таборум, ягон наздиконам гражданство надорам. Ман метавонам гражданство гирифта, метавонам ҷавоб диҳен ака. бале бародари азиз, мераи ҳуҷҷатота аз нол пешниҳод мекунӣ, мегирӣ дар муддати 6 моҳ ё ки дар муддати 9 моҳ. МК нависонда: салом акаи Сорбон, ЗАГС дар Россия дошта бошӣ, дар Тоҷикистон хизмат мебаранд. агар гражданствои Россиярам дошта бошӣ, яктарафа хизмат намебаранд. Рамазон нависонда: салом акаи Сорбон, ба саволи ман ҷавоб медоден, хуб мешид. ман дар донишгоҳи Носири Хисрав мехонам, дуюм курс. агар хизмат бурам, чанд сол хизмат мекунам. касое ки донишгоҳ мехонанд, 1 сол хизмат мекунанд. Тоҷик нависонда: салом, 100 бор савол удметам, чӣ ба ҷавоб наметӣ. билет ай Тоҷикистон кай арзон мешавад, ба расиски кай мехеза, пешаки раҳмат ака. расиски хестани нахестани курс и аз маву ту вобастагӣ надорад бародари азиз, вале билет аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия баъди моҳи сентябр гуфтагианд ки арзон мешавад. Камил Раҷабов нависонда: салом ака, паспорти Россияра дошта бошӣ, Тоҷикистон равӣ хизмат мебаранд. агар тоқа шаҳрвандии Россия бошӣ, хизмат намебаранд, вале агар двайной гражданство дошта бошӣ, метавонанд ки дар Тоҷикистон ҳам ба хизмат даъватат кунанд. Зафар нависонда: салом акаҷон, ман кредит дорам, Тоҷикистон бирам наспорида депорт мекунанд. мисолтон меорам, дар ҷумҳурии Тоҷикистон шумо аз ягон банк қарз мегиред ва пулша пардохт намекунед, чӣ кор мекунанд? мераванд дар суд метиҳанд ва бо тариқи суд ҳамун пула аз шумо мегиранд. аз Федератсияи Россиярам агар ки қарз гирифтагӣ бошен, вақти омадан шуморо дар аэропорт ҳичӣ намегӯянд. вақте ки пула намеспорен, ҳамун ба ному фамилияи шумо фоиз хурдан мегирад, пулаш калон кишид, баъд мумкин дар судтон битиҳанд ё ки мумкин ба ҳамин адреси Тоҷикистона ягон огоҳиноматон роӣ кунанд. ҳар хеле ки дар Тоҷикистон ҳаст, дар Россиярам ҳамун хел мебошад. оиди аз банк пул гирифтан ё ки пулша наспоридан. бо тариқи суд вай корша ҳал мекунад ва пулша мегирад бозпас. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунам. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.